Imshab Channel. барномаи имшаб меҳмони мо Муин Ғафуров оғоз мекунем. шом ба хайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. чун ҳар вақта чӣ хеле ки медонед, барномаи мо аз бахши хабарӣ оғоз мешавад. хабари якумин: дар штати Флоридаи Амрико турнири байналмилалии Naga Grappling Championship шуда гузашт. аз ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз беҳтарин мураббиҳои ҷумҳурӣ оид ба MMA Азам Хокиров дар вазни 73 килограмм иштирок намуд. ӯ бар варзишгари бо таҷрибаи бразилиягӣ Анхело Ортис ғалаба намуд ва чемпиони Naga Championship оид ба грэплинг дар Амрико шуд. ман табрик мекунам Азам Хокировро. воқеан муваффақияти беандоза аст. як қарсакҳои тамошобинони азизи мо ки дар толор нишастанд. давом метиҳем. хабари навбатӣ: дар пойтахти Озарбойҷон ҷамъбасти озмуни зебогӣ Miss Union Baku 2016 шуда гузашт. дар он иштироккунанда барои ба даст овардани номи зеботарин духтари иттиҳоди давлатҳои мустақил хубозмоӣ намуданд. намояндаи Тоҷикистон Карина Комил якбора ба 2 мукофот сазовор шуд ки яке аз онҳо Мисс Харизма мебошад, беҳтарин, табрик, ва дигаре чеҳраи Азарбойҷон шуд. беҳтарин дӯстони азиз, чӣ хеле ки ташкилкунандагони озмун қайд мекунанд, маблағи ҷамъшуда барои ёрдами шахсоне ки мубталои бемории саратон ҳастанд меравад. ман аҳсан мегӯям Карина Комил, мо бениҳоятам шод ҳастем ки шумо дар ин озмун иштирок кардед ва дар 2 номгӯй, яъне ки Мисс Харизма ва дигаре ҳамчун чеҳраи Озарбойҷон интихоб шудед. ман табрик мегӯям, воқеан муваффақияти хуб аст. аҳсан барои шумо. давом метиҳем. хабари навбатии мо, ин хабар пайвастагӣ дорад бо пауэрлифтинг. ҳамватанони мо Парвиз Одинаев ва Умеда Холова дар чемпионати ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг ки дар шаҳри Екатеринбург шуда гузашт, ҷойҳои намоёнро ишғол намуданд. чемпиони мутлақи ҷаҳон оид ба пауэрлифтинг Парвиз Одинаев ки дар ҳолати хоб кардан 82 килограмм вазн мебардорад, дар байни варзишгарони касбӣ ва дӯстдорон медали тиллоро ба даст овард. Умеда Холова яке аз варзишгарони дигари мо дар ин чемпионат низ иштирок кард ва ҷои якумро ишғол намуд. ӯ бо вазни умумии худ 67 килограмм тавонист 385 килограммро бардорад ва бегуфтугӯ беҳтарин дар мусобиқа ҳисобида шуд. ман тасаввур кунед духтаре ки 67 килограмм вазн дорад ва 385 килограммро вазнро мебардорад. ман акси Умедаро як бор дигар тамошо кунеду ва бо Умеда ягон маротиба шӯхӣ накунед. дӯстони азиз, ин буд бахши хабари махсуси мо дар барномаи имшаб.
шом ба хайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. Ин аст барномаи имшаб бо шумо Борис Усмонов ва ман хайра мақдам мегӯям ҳар як нафаре ки ин лаҳзаҳо моро тамошо карда истодаанд дар хона, шояд нафарони дар кор ҳастанд ин замон, шояд нафарони дар ягон ҷои дигар. Муҳим ин нест. Муҳим он аст ки шумо ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед. Чӣ хеле ки аллакай бисёри тамошобинони мо пай бурданд. Дар саҳифаи расмии барномаи имшаб дар шабакаи иҷтимоии Facebook мо акси ду нафарро гузоштем. шояд бисёр нафаро фикр карданд ки ба наздикӣ ягон мусобиқаи дигар мешавад. Не, мусобиқа набуд. Имрӯз дар меҳмонии мову шумо ду шахсияти шинохта, ду нафари маъруф. Яке аз онҳо президенти Лигаи самбои муҳорибавӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамзамон президенти ММА-и Ҷумҳурии Тоҷикистон Атҳам Хокиров ҳастанд. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба студияи марказии барномаи имшаб ва ҳамзамон варзишгари шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Муин Ғафуров. Хушомадед. Ташаккур. Ман ба меҳмонои мо ки дар ин ҷо мешаванд як чизро мегӯям фақат. ин ҷо ҷиддӣ буданро медонед, дар ҳамон хона, дар кор, дар мусобиқаҳо мемонем. Ин ҷо ҷое аст ки мову шумо ором дар шабонгаҳ суҳбат мекунем, истироҳат мекунем, аз ин он мегӯем ва ҳаракат мекунем ки ба саволҳое ки мухлисони шумо, ҳаводорони ин нави варзиш барои мо ирсол кардан, ба онҳо шаффоф, пурра ҷавоб мегӯем. Ҳама розӣ ба фикрам? бале. бале, беҳтарин. Анамин навъи варзише ки ММА мегӯянд бисёр нафар, самбои муҳорибавӣ, муҳорибавии танбатани омехта чӣ гуна аст ва чӣ гуна пайдо шудааст дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва чанд намудҳо дорад? Мефаҳмидед барои мо? Аслан ин намуди варзиш аллакай солҳои охир дар тамоми кураи дунё чӣ қадар тез рушд равнақ ёфта истодааст. Хоб ин намуди варзиш, яъне намуди муҳорибаҳои омехта. Хоб аслан аз варзишгарони Россия гирем, яъне Фёдор Емельяненко, пеш аз ин Олег Тактаров ки дар солҳои 90 дар UFC баромад мекард, аз самбои муҳорибавӣ рафтанд. Олег Тактаров, баъд Фёдор Емельяненко, варзишгари шинохта бо лақаби император. Хоб Ҳабиб Нурмагомедов. Ҳама ин варзишгаро дар яъне Pride UFC аз намуди самбои муҳорибавӣ. Боз ҳаст ба мисли ин намудҳои ММА, яъне самбои муҳорибавӣ, намуди Панкратион. Самбои муҳорибавӣ агар ин намуди русӣ бошад, Панкратион намуди грекӣ аст. Дар Амрико яъне рақами як ин UFC аст, дар он ҷо варзишгарон ҳама бозии ММА, яъне муҳорибаҳои ММА мекунанд. Манам инҷон аз самбои муҳорибавӣ хоб шартнома бастааст ба ширкате ки Лигаи One Championship. Варзишгарон дар он ҷо дар қафас ММА бозӣ мекунанд. Фаҳмам. Тамошобинони азиз, ин буд мастер-класси махсус аз Атҳам Хокиров. Акнун аз дарс мегузарем ба саволҳое ки мухлисон пешниҳод карданд. Саволҳо зиёд буданд. Вақте ки мо дар ВКонтакте, Facebook, Одноклассники гузоштем, саволҳо бисёр буданд. Мутаассифона мо ҳамаи саволҳоро гирифта наметавонем. Мо саволҳоеро интихоб намудем ки метавонад ягон паҳлӯи нави шумо ва ягон паҳлӯи дигари Муинро барои тамошобинон инъикос намояд. Ин таркиби шуд оғоз мекунем аз саволҳое ки мухлисон навиштаанд. Муин Ғафуров яке аз варзишгарони ҷоизадори ҷавон дар байни мамлакатҳои идиёти давлатҳои мустақил ҳисобида мешавад. Ӯ ҳамагӣ айни замон 19 сол дорад. Дуруст? 20 сола шуда лакай дӯстони азиз, беҳтарин. Лекин ба ин ҷавониаш нигоҳ накарда ба ӯ муяссар шудааст ки ҷоизаҳои зиёдеро дар мусобиқаҳои маъруфи ҷаҳонӣ ба даст дорад. Муин чемпиони ҷаҳон аз рӯи самбои муҳорибавӣ, чемпиони ҷаҳон аз рӯи греплинг ва чемпиони ҷаҳон аз рӯи ММА ҳисобида мешавад. устоди варзиш аз рӯи самбои муҳорибавӣ дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. ҳамаш дуруст маълумотҳо? пурра ҷамъ кардем ҳамашро. акнун мегзарем ба савол. Ҳусейн Атоев ба мо менависанд: ассалому алайкум Атҳам Хокиров ва Муин Ғафуров. Ман мехоҳам ба Муин ки ӯ ба сину соли худ нигоҳ накарда дар чунин набардҳои сатҳу сангин миллати бузурги тоҷиконро ба номи Муин Тоҷик Ғафуров муаррифӣ мекунад, бурдборӣ хоҳонам ва насиб боварӣ дорам ки Муинҷон дар ояндаи наздик бо чемпиони UFC Конор Макгрегор рӯ ба рӯ шуда пирӯз мегардад. Чӣ фикр доред? Аз лиҳози ҷисмонӣ омода аст ки Муин бо яке аз шахсиятҳои шинохта дар ин намуди варзиш Конор Макгрегор бозӣ кунад? Аслан мо бо Муин тамринҳоро назм карда истодем, тамринҳои пай дар пай. Чӣ хеле ки дидед, баъд аз ду муҳорибае ки Муин дар One Championship бохт,
баъд аз он ӯ дар мусобиқаи шоҳҷоизаи исмоили сомонӣ 2 та ғалаба ба даст овард. хуб умуман мо ҳоло фақат ҳаракат дорем ки муин баъд аз як чанд муҳорибаи худ ҳуҷҷатҳои яъне худро пешкаш намудам ба организатсияи UFC. инҷо савол додагӣ ҳастанд ки бо Макгрегор ин дар UFC аз ҳама ситорае ки номдор аст, аммо ҳар як варзишгар орзу дорад ки бо Макгрегор қуввозмоӣ кунад. ақалан сурат гирад бале рост. ягон бор вохӯрдаи бо Макгрегор? Не. ба фикрам вазнашонам мувофиқ меояд, бале? Вазнашон мувофиқ аст. Як бора масалан чунин ҳолат шуд, ту ба фикри худат омода ҳастӣ ё не? бале ба фикри худам хеле омода. ба фикри хеле муин дӯстони гиромӣ кам гап бизад ва бениҳоят паст омода ҳастӣ. хуб беҳтарин, мо интизор мешавем. ҳалилзода исроили обид ба мо менависанд: варзишгар ҳеҷ гоҳ мағлубият надорад, чунки ӯ роҳи дурусти зиндагиро интихоб кардааст. муин ту ҳамеша ғолиб ҳастӣ, барояд ояндаи бузургро мехоҳам. ман яке аз мухлисони беҳтарини ту мебошам. ман туро ватандӯсти миллати тоҷик меҳисобам. савол чунин аст: чаро ММА-ро интихоб кардӣ навистан? ман барои чи ММА интихоб кардам? хеле аввал завқи дар футбол доштам. завқи футбол дошти? беҳтарин. вақте ки футбол ки бозӣ мекардам бо ту мегуфтанд ки накуни ин корро, лозим нест. вақте ки зарба мезадӣ ба фикрам пои ягон кас маъюб мешуд, баъдан гуфтанд ягон варзиши дигар. баъд вақте футбол машқ кардам медидам бародаромро ки дар пеш аз ман дар пеши стадион дар машқ мекардам байбои самбо. он вақт азам хокиров, зуҳур нурмаҳмадов, шоҳин сафаров ё машқ мекарданд дар дасти мураббии Аҳтам Хокиров. ман тамошо мекардам. бар оста завқ пайдо кардам. баъд рӯзе шуд ки якам дар хона файрод кардам, гуфтам биё ба самбои муҳорибавӣ тамрин кун. ба имрӯз рафтам машқ кардам, хеле машқ кардам. дар як мусобиқае ки байни зали худмон шуд, дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол кардам. хеле завқи калон пайдо шуд баъд аз он. завқи калон, яъне ки ММА-ро ту тасодуфӣ интихоб накардаи. мураббии ту Адҳам Хокиров барои ту пешниҳод намуданд ки бо ин намуди варзиш машқ кунед. шумо ягон қобилиятро дидед ки дар муин фикр кардед ки ӯ метавонад ки варзишгар дар муҳорибаҳо омехта шавад? рости гап, вақте ки мо лигара кушодем, яъне соли 2010, муин он вақт тамрин намекард, вай фақат ба футбол мерафт ва ҳар вақте ки ман модари муин ба ман апа мешад, апаи худро мерафтам, яъне хабаргирӣ хона, медуромадам утоқи муин фақат суратҳои Роналду, суратҳои Кака, суратҳои футболистҳо. баъд фикр кардам ки футболист нашавад, касби худамро гирад ва ӯро гирифта ба намуди самбои муҳорибавӣ бурдам. аз кадом ҳисоб? аз ҳисобе ки наврӯзӣ мешуд, гӯштин медоданд дар ҳар ҷо. ба наврӯзӣ рафта дар он ҷо тамошо мехоҳам кунам, мебинам муин дар майдон гӯштин гирифта истод, футболист дар он ҷо гӯштин гирифта истод. туп намерасад тамом ба фикрам. бале беҳтарин. аз ҳамин лиҳоз шумо фикр кардед ки ӯ метавонад дар муҳорибаҳои омехта низ муваффақ гардад? беҳтарин. давом метавонем. саволи навбатӣ барои мо Азамат Ҷумаев менависанд. акаи Адҳам навистанд: беҳтарин ғалабаи шогирдҳоятон ё ин ки пирӯзии хотирмони онҳо барои шумо кадом аст? кадом пирӯзии ғолибияти шогирдҳоятонро аз ҳама фикр мекунед ки барои шумо равшантар асту рамзӣ аст? бисёр ғолибиятҳо шуд, аммо вақте ки ман дар шаҳри Владивосток дар мусобиқа бо ҳамроҳи варзишгар шогирди худам Шоҳин Сафаров ба яъне ММА мусобиқае ки баргузор гардид, дар он ҷо будам. дар ин вақт Азам Хокиров бародари ман муинҷонро ба чемпионати ҷаҳон оид ба самбои муҳорибавӣ Москва оварда буд. ва мо бо интернетӣ дар тамос будем бо Азам Хокиров ва фақат ба Азам Хокиров таъкид мекардам ба бародари худам ки муин як муҳориба занад, бас ӯро гир. дуюм муҳориба азбасе ки чемпионати ҷаҳон буд, муин худ 17-сола бача буд. муин як муҳориба зад, Азам ба ман хабар дод ки муин дастболо гашт. дуюм муҳориба ӯро монем ё не?
خب با ما گفتم خب کنیم ببینیم با چی میشه. کنیا. خب دوم محوریبه در چمپیونات جهان حالا که در این نمود ورزش یکمین چمپیون جهان است و بعد از این ما چمپیون جهان نداریم در سامبو محوریبه کسبی در تاجیکستان. در تاجیکستان. خوب. خب دوم محوریبه خود رو زد و برادر من با من زنگ زد که مهم با فینال برآمد. با فینال با دور نهایی. بله. اصلا دیگه گفتم که فقط با پیش خبری از همه خوشی که من شنیدم موین غفوروف سال 2013 در چمپیونات جهان مسکو چمپیون جهان شد. بهترین. من فکر میکنم که با این چیز یک قرصک زدم لازم است. تشکر برای تماشابینان نیز. دوام میتیم مصطفی برهانов با ما مینویسم. سوال از پورتال UFC نقطه جی نوشتم. بهترین. چون این پورتال است با فکرم. شما نفهمیدید که هست این پورتال مهم نیست. السلام علیکم атам خокиров و موین غفورов. شبتون بخیر باشد. سوال با موین غفورов نوشتم. شما از مسابقه اول تا این جانب چند غالبیت و چند مغلوبیت دارید؟ در نمود پروفسیونالی 12 غالبیت 2 مغلوبیت. 12 غالبیت 2 مغلوبیت. و سوال نوبتی نفر کدام از آنها کمی مشکل‌تر بود یعنی تو چند راوند قوه‌آزمایی کردید؟ نوشته. کدام از آنها مشکل‌تر بود برای شما؟ از لحاظ مغلوبیت. از مغلوبیت کامش هم با فکرم بسیار نیست. یکمگر کمتر مشکل‌تر بود برای آقای. مشکل بود برای اینکه مشکل بود. بهترین جواب. در آینده چی نقشه‌ها دارید نوشتن و نوشتن که برایتون در مسابقه آینده تنها غالبیت رو آرزومند هستید. در آینده نقشه‌های کلان داریم. نقشه کلان داریم. میدونم. خب چی نقشه‌ها هست؟ کمی معلومات میدادید؟ خب البته اگر خبر داشته باشند 24 مارس در جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه در سیرک مرکزی مسابقه بین المللی که با نام لیگ ACB برگزار می‌گردد. در اونجا با ما یک دو پیشنهاد برای محاربه اینجا غفوروف خب در 24 مارس اشتراک باید کنند. اصلا حالا تصدیق انیق شدگی نیست که موین در این اما اگه عکسی رو دریافت کردیم در تورنمو که در اونجا موین ایستاده است و بعدا رقیبش با این بینیت ورزشکاری شناخته سوال علامتی. بله از حسابی که ما حالا با شرکت ACB یعنی شرطنامه رسمی نبسته ایم در نظر است با گفتگو رفته ایستاده است. آینده بعد از یک دو سه محاربه که غالب گردد اگر نصیب انشالله موین جان خب ما میگیم که بر UFC پیشنهاد کنیم. این UFC مرحله از همه مهم برای ورزشکاران حرفه‌ای در نمود محاربه‌های آمیخته میباشد. بله این جهانی است. سوال نوبتی برای ما مینویسند یکی از تماشابینان عزیز ما با ما نوشتند که این بهترین است که چنین ستاره‌های اصلی رو مثل موین دعوت کردید نوشتند. موین بهترین و نمونه است در محاربه‌های تن به تن. فقط پیشروی و غالبیت خواهیم در آینده با این ورزشکاری یک تمنیات بود. رحمت баландтар موین رحمت کردم بهترین. دوام می‌دیم. داوجان بахромзода برای ما می‌نویسند. اگر شما در میدان امکانیت شود که برادری خود رو روبرو ببینید اگر چنین حالت شود اونگاه چطور رفتار میکنید؟ مثلا در میدان مثلا برادر دارید در آینده چند نفر شما؟ 3 نفر. یگان برادرتون من نمیدونم یگان نزدیکی خود رو در میدان بینید مثلا یک با یک چخیلی که میگن رو به رو. ما برادرم رو در میدان بیدم اگر که در زال قدم تمرین کند ما با استاد هم صحبت میشویم که نه یک ما استاد هم صحبت نشدید استاد نمیدونم همین خیلی حالات مثلا رو به رو علاقه اعلان شد مسابقه رفته ایستاده است خیلی نمیشود نه ما تصور میکنیم این حالت است گفته نمیشود هر چی این چیزا است یکی میگن که یکی اتم یک سنجیم حسیات هایش رو چیکار میکردی بازی میکردی نه برادر خود بازی نمیکردی بازی دوام میتیم دوستان که دروغ است به هر حال قبول دست شایم برادر تمام. فаррухрус ҳамроқулов агар раваду конор бо ҳабиб қувваозмоӣ намоянд навистам кадоме аз инҳоро мухлисӣ мекунед аслан шумо услуби ҷанги ҳабибро меписандед ё конорро боқӣ пирӯзиҳои нав ба навро хоҳонам кадомаш писандтар аст марамат ба ҳар дуятон савол таълуқ дорам устода бо хела фаҳмиш соз доранд беҳтарин медонам конорро мегӣ биёд ман як бор дигар мегӯям биёд баҳс мекунем ки ки биёд ман хубтараш гӯям барои ман
ман намедонам рости гап Конор ё Ҳабиб барои шумо чӣ? Ҳамчун аз ёзи касбӣ, аз ёзе ки не тамошо аз ҳисоби касбӣ ба ман муҳорибаҳои Конор маъқул аст Конор? азбасе ки вай дар ҳақиқатан ситораи муҳорибаҳои омехта аст аммо ман хоҳонам ки Ҳабиб дастболо шавад. Ҳабиб дастболо шавад. Бале. Беҳтарин. Ту ҳам ҳамин фикра. Хавотирам на. моро ака хоҳонем ки Ҳабиб дастболо шавад барое ки бо Конор қувваташ хеле бақувват аст дар намуди ҷанги чихел мегӯянд ростаки стойкада хеле бақувват аст агар ки Ҳабиб вай ғалтона мумкин ки пирӯзиро ба даст биёра. Мумкин. хуб инро танҳо вақт нишон медиҳад барои интизор мешавам. Ин саволе аст ки фикр мекунам бисёр дар интернет бисёр аста ки беҳтар Конор ё Ҳабиб. баъдан ман фикр мекунам ки баъд аз 2-3 сол агар пайдо шавад ки беҳтар Конор ё Муин. интизор мешавем. Ташаккур. давом медиҳем. Асо Ахмедов барои мо менависанд. Дар вазни Муин бисёр варзишгароне ҳастанд ки мехоҳанд бо ӯ ба набард бароянд дар дохили ҷумҳурӣ. ягон имкон дорад навистанд? ҳастанд чунин нафароне ки мехоҳанд бо Муин ба набард бароянд? ҳар як варзишгар ин намуди варзиш орзу дорад ки бо Муин қувваозмоӣ кунад, бо Муин тамрин кунад. ба ҳама маълум аст ки ӯ дар киҷо тамрин мекунад. марҳамат биёяд дар вақти тамрин рӯзҳое ҳаст ки яъне спарринг виднӣ рӯзҳои яъне ҳамин спарринг мекунад. аммо барои муҳорибаи расмӣ бояд ки то ба сатҳи муайяншудаи Муин бояд расад, баъдан шояд ки муҳорибаи расмӣ шавад. бале расмӣ ин якумин варзишгар аст ки дар ин намуди варзиш чемпиони ҷаҳон дар соли 2013 дар шаҳри Москав самбои муҳорибавӣ, чемпиони ҷаҳон дар соли 2014 оид ба намуди MMA ки версияи WKA ки дар Италия шаҳри Марина де Каррара 2014 баргузор гардид, дар он ҷо чемпиони ҷаҳон гашт ва чемпиони ҷаҳон оид ба намуди греплин яъне ба версияи фила дар он ҷо дар шаҳри Калинингради Россия чемпиони ҷаҳон гардида буд. Беҳтарин. бисёр ҳастанд дастовардҳо ва шумо асlan муҳимаш ки ҳамаашро аз ёд медонед. Бале. Манушер Наврӯзов ба мо менависанд. Салом алейкум, аз номи шербачаҳои Масчоҳзамин навистанд. Салом мерасонем барои шумо низ. раҳмат ба бародарон Хокирово навистанд. боз тасаввур кунед, пойдевори ММА-ро дар Тоҷикистон шумо бардоштед ва дар рушди ин варзиш сами беандоза доред навистанд. Ташаккур мегӯем. раҳмати калон, ташаккур бародар. хуб мешуд филиали Тачфайтро дар Масчо ҳам мекушодед навистанд. мешавад чунин имконият аст? албатта ҳаст. ман чанд бор бо варзишгарони Масчо яъне ман вохӯрдагиам дар он ҷо дар ҳақиқатан варзишгарон ҳаст, фақат дар он ҷо як мураббие дар кор ки ин намуди варзишро тарбият кирд барои ки аз ҳисоби қувва Масчо хело варзишгарони хуб дорад. беҳтарин. боз менависанд ки савол ба Муин навистанд акнун. бародар, чаро дар муқобили Макларен усулҳои самборо кам истифода бурдед ва дар партер назорат накарда фақат талоши бо мушту лағат заданро кардед? ин тавсияи устодон буд ё Макларен дар партер сахттар буд навистанд? чӣ ҷавоб медиҳед? бисёрам саволи шавқовар. дар вақти Макларен қатъи якум вақти весткаши алӣ шуд. хуш. вақти Макларен баромада дар 3 рӯз вест мекашид. дар он ҷо мушкили дар вест буд. баъди якум раунд ки вай дар партер хеле соз кор кард, очко ҷамъ кард, ман дар намуди стойка тайёрӣ дида будам дар шаҳри Таиланд. барои вай хостам ки фақат вайро ба нокаут фиристам, вале мутаассифона ин чиз амалӣ нашуд. шумо чӣ фикр додед? яке аз бозиҳое ки буд ки ман фикр мекунам дар он давра ту дар маркази таваҷҷӯҳи бениҳоят ҳам зиёд будӣ. ҳамагон ин бозиро интизор буданд. на интернет монда буд, на дигар шабакаҳои телевизионӣ, ҳамагон интизор буданд. умуман шумо нуқсонро дар чӣ мебинед дар ин бозӣ? дар бохти Муин сабаб дар чӣ буд? албатта сабаб дар он буд ки мумкин камбудии мо мураббиё буд. аслан Муин омодагӣ хуб дида буд. дар Таиланд, дар яъне нимҷазираи Пхукет, дар он ҷо беҳтарин варзишгарон Муин дар он ҷо беҳтарин мураббиён Муинро тамрин додан, омода кардан ба ин. вақте ки мо рафтем бо якҷоягӣ ба давлати Филиппин, шаҳри Манила,
дар он ҷо вақти вазнкашӣ муин рӯзи аввал яъне вазнкаширо нагузашт, рӯзи дуввум нагузашт, 3 рӯз яъне пайҳам вазнкашӣ буд. Мо ин чизро намедонистем ва рӯзи сеюм баъд вазнкаширо гузашт муинҷон. Аз ҳисоб психологӣ натавонистем муинро тайёр карда ва умуман мо мураббиён ин камбудиро дар гардани худ мегирем ки айби муин набуд, айби мо мураббиён буд ки дар ин моҳариба муин бозиро бохт. бисёр ғамгинона ин чизҳоро ҳарф зада истодаем. Саволи навбатӣ Фирдавс Мухаммадиев ба мо менависад. Савол воқеан ҳам саволи тавассумдор аст. Нигоҳ кунед. Муин, ту чаро дар вақти мактабхонӣ намехости шефи мактаб бошӣ? Нест? Чаро? Савол пайдо мешавад. خیلی من در مکتب дар мактаб ман намехондам, хубтар аст. Ман дар мактаб набудам. Мактаб. Хуб, барои чӣ? ما هممون در مکتب انصیفو از یک جا بودیم، در یک جا تمرین میکردیم، هممون رنگ یک کادو دار بودیم. برای اول ما نمیگفتیم طرفی هم دیگری مون که منظور مکتب میشوم یا تو. بسیار جدی با این سوال جواب. با این سوال ما جواب دادن لازم نیست. خوش بهترین تشکر میگم برای فیردوس. سمیر менависанд барои мо. Акай Атҳам, рост аст ки Муин бо UFC шартнома мебандад дар моҳи апрел. Алакай дар бораи ин чиз ҳарф задем? бале, мо вақте ки бо менеҷерое ки дар Лас-Вегас ҳамроҳи Муин рафта будем, яъне менеҷерҳо аз Хорватия, ваъдаи онҳо буд ки Муин баъд аз бозии ван охираш аст ё ки аввали соли 2018 аст ки мо Муинро ҳуҷҷатҳои Муинро яъне пешниҳод мекунем ба ширкати UFC. Беҳтарин. Мо интизор мешавем. Ман фикр мекунам ки ин чиз амалӣ мегардад албатта. Акрам Сафаров, Муин бародар, аз кадом сабаб шумо ба дастаи Реал Мадрид мухлис шудед? Аз ҳисоби бозингарони гарон арзишаш ё ҳамин клуб ба шумо маъқул аст навистан? Баъдан савол ба шумо, Акаи Атҳам, шумо мухлиси кадом даста ҳастед навистан? ریال مادرید وقتی که یگم بازیگری که چه میگن زویزده و خلیگ رو کنه داشت، من در اون کمانده میخواستم که مخلص کنم و از امو وقتی پیش و اوستا که بود در تلویزیون رو خیلی برآمد داشت، کانال ریال مادرید برآمدگی بود. شب و روز فقط ریال مادرید تماشا کردی، بعدم بگویی میرفتی تمرین MMA. یک پیاستگی هم هست وقت فوتبال بازی میکردم، وقتی تماشا میکردم فوتبالیست بودم. مخلص شدی با این دستای ریال مادرید؟ یک بازی رو تماشا کردم، در اون بازی بارسلونا با ریال بود، شد 11-1 شد. این بازی خیلی مشکل بود. بارسلونا گفته ایستاده تابی کدوم نفر هر گونه شده ایستاده است. چهارم ساستای بارسلونا. چهارم ساستا. بهترین. شما مخلصی بارسلونا الکی معلوم شد؟ بورجو ما مخلصی بارسلونا نیو، ما همین ایروزی که مسی در وینای نیلگون یعنی در فوتبال چه که ستاره شد، ما مخلص فوتبال شدم. بهترین. یکی مسی سببگاری مخلص فوتبال شدن شماست. بله. چگونه مخلص شدید؟ یگان مسی یگان گل زده است. دایو همین خیلی فوتبال رفته است. همین نوگان یک خواستم تماشا کنم که یک فوتبالیست یک فوتبال وقت نمیشناختم مسی. 8 کس گذشت. با فکرم 8مش رونالدو بود. گذشت رفت گل زد. بعد یه هوای من گفتم فوتبالش همین باشد مخلص شدن در کره. مسی. مونی سرخ شد بعد از این سخنان. سرخ شد. وان مسی، رونالدو، ریال مادرید و بارسلونا یک موضوع علایده است که این رو با یگان مربیان فوتبال البته ما بررسی میکنیم. بله. دوام می‌دیم. نفر نوبتی Ҷамол Ҷалолов барои мо менависанд. Салом ба ҳамон мухлисони барномаи имшаб навистанд ва аз он ҷумла ба Акаи Атҳам ва бародари азиз Муинҷон навистанд. Ман як варзишгари муҳорибаҳои универсалӣ аз шаҳри Турсунзода мебошам ва ба Муин чунин савол дорам. Муин бародар, идеали ту дар олами MMA кӣ мебошад ва услуби муҳорибавии кадоме аз варзишгарон ба ту писанд аст навист? در
ҷаҳонӣ аввал ки хай ҳозиам ки балечик мекунам ки бо мумкин ки агар UFC раам бо ҳавае вохӯраем ҳози веси худам шудааст Антонио Петис. Антонио Петис. Петис. Антонио Петис. аз усулҳои варзишӣ кадомаш барои Аввай, Антонио усулҳои Петис. варзишии ҳамон нафар барои писанд беҳтарин. Давом метиҳем. Зарина Тоҷибоева барои менависанд. Ассалому алайкум Муинҷон, кай зан мегирӣ нависанд? Беҳтарин савол. Кай зан мегирӣ? Савол беҳтарин аст. Ягон дӯстдошта дорӣ ё не? Дӯстдошта ҳаст? Дӯстдоштаҳо ҳасте? ҳаст дӯстдоштаҳо, дӯстони гиромӣ ҳаст, дӯстдоштаҳо ҳаст. Беҳтарин дӯстдоштаҳо ҳаст. ҳозӣ нест. Хуш беҳтарин. Тимур Орипов, ман ҳамчун варзишгар дар ҳамин намуди варзиш ММА ба устоди беҳтарин Адҳам Хокиров сипосгузорам навистам. Ташаккур бародар. Ки чунин шогирдонро ба мисли Муин Ғафуров тарбият мекунад. Як таманниёт буд аз тарафи Тимур Орипов. Раҳмат Тимурҷон, раҳмат. Ташаккур. Фаридун барои ма менависанд, дар бораи Муин чӣ қадре ки гап занем кам аст навистанд, барои ин ки Муин дар ин намуди варзиш аз дигарон фарқ дорад. Муин боз ба боварии калон ба майдон меборад, ба чашми рақибаш ҳамин хел нигоҳ мекунад ки ҳоло бозӣ сар нашуда ӯ ба тарс меафтад ки аз дасти Муин зинда мебаромада бошад ё ин ки не. Муин мо ба ту боварӣ дорем, ба пеш навистанд. Ин як таманниёти махсус буд. Ташаккур. Уман дар бораи ҳамун марҳилае ки мегӯянд ки пеш аз мусобиқа марҳилаи face to face. Face to face. Ван чӣ гуна аст, барои чи ҳатман бояд ман ҳамин тавр нигоҳ кардан лозим аст бо як ҷаҳлу даҳшат. Ин чизро талаб мекунад ё ин ки не? Ман Муинро вақте ки мебинам мегӯям ки ҳозир ягон чиз мекафад. Ина аз худи варзишгар ман мураббиём ино медонад. Барои чи ҳатман баҷаҳл бояд бошӣ? ман кай ки бироям ман баҷаб нестам, барое ки ман кай ки имрон ханда мекунам, барое ки ман ай худам хеле боварӣ дорам ки ман хеле муҳорибаи хуб нишон медиҳам. Хуш. Барои вай ман механдам, ман ягон бор. Беҳтарин. Тамошобинони азиз, худи ҳозир мо якчанд аксҳои шуморо дарёфт кардем акият ҳам ва ҳамзамон аксҳои Муинро ва худи ҳозир онҳоро ҳамроҳ шарҳ медиҳем. Хуб диққат ба экран меравем, акнун аксҳоро аввал тамошо мекунем ва онҳоро якҷоя шарҳ медиҳем. Акси аввалине ки мо худи ҳозир дида истодаем, дар ин акс ду нафар ҳарбиёни советӣ давраи шӯравӣ Муин ва хато накунам агар ин нафар ном дошт Макларен? Не, Тони Таур. Тони Таур, беҳтарин. Уман дар бораи акс маълумот медодӣ, дар кадом ҳолатҳо туро маҷбур карданд ки чунин либосро ба бар кунӣ? Саволи аввалин. ман дар он ҷо хед рафтам, иро намедонам. Ино акият ҳам медонад? Расми худашон буд. Расму русуми махсус дар ин кадом мамлакат аст? Хитой. Дар Хитой. Бале ин либоси махсус аст ки шумо онро пӯшидед, ба бар кардед, баъдан бояд акс гиред буд. Дар ин чунин мисол агар хоҳед ки Марадонаи хурдро бинед, пас акси Муинро тамошо кунед. Акси навбатии мо ин акс чӣ мақсад дошт ва ман нафаҳмидам ки барои чи дар саҳифаҳои иҷтимоӣ Инстаграм ин аксро гузоштӣ. ин аст ман дуромадам хай сар пас кунӣ, чӣ мегӯям, сар пас кунӣ. Саро чунин пас кард. Вақте ки ба сартарош дар куҷо аст ин сартарош ба ҳама гӯям шавқовар аст. Ба ҷое ки мӯ пасттар шавад, мӯй баръакс бисёр мешавад. Пешактӣ будӣ. Баъд яй пас карда шуд. Ғайрати пас кардан ном метем. Акси навбатӣ. Дар ин ҷо ҳамроҳи Адҳам Хокиров. Ин ҷазираи пухуқи Тайланд. Дар ин ҷо ба шахта коркунӣ рафта истода шуда. Шахт наму чӣ рафтем? Тарзанка мегӯян дар ҷангал. Яъне пеш аз экстрим нағз аст. Вақте ки мо тамрин ба Тайланд мерем, ҳатман ба ҷое ки баланди экстрим шогирдоро мебарем. Беҳтарин. Давом метиҳем акси навбатӣ. Дар ин ҷо ман фикр мекардам аз ҳама муҳорибаи душвортарини шумо аст. Вақте ки мезанед ба вай ҳатто рақиб ягон га ҳарфам намезанад. Муҳорибаи душвортарини Адҳам Хокиров, дӯстони гиромӣ, дар Хитой дар ин номи турнирро чӣ менем? Tomato Farmer Arts. Ман фаҳмидам аллакай. Шӯхӣ буд. Давом метиҳем дӯстон, бинед шаҳр доданам лозим нест аллакай. Хати Брусли ҳамҷо як камакак ҳамсӯҳбат шудем. Акси навбатӣ. Ин акс дар кадом маврид гирифта шуда буд? Дар мусобиқаи охирон Муин бо Кевин Беллингон ҳамонҷо бозӣ мекард. Пеш аз яъне мусобиқа мо 3 рӯз пеш аз мусобиқа рафта будем. Вақти аксгирӣ яъне духтургузарӣ ҳамонҷо
камарбанди One Championship як варзишгар аз ҷопон чемпион дар вазни 57 кило бо камарбанди худ дар омаду хоб дар баъдан як бора муин як бросок кард баъдан шумо як бросоки дига баъдан гирифтед ва ҷоизаро япон садикасая нима кардем камарбанда гирифтем аз сурат гирифтем я ҳаваса хай баъд аз як соат муайян шуд ки полиси хитой киро кофта издодааст атам хокиру ва муин ғафуров акси навбатӣ хуш маълумот медоде ки дар миёнат ин камарбанди кадом мусобиқа аст این کمربند UFC در شهر امریکا در زل UFC جیم ман фикр мекунам кадом амрикоиро ин навбат задеду баъдан гирифтед ки акс бардореда نه من در اون زال تمرین میکردم در اون زال چمپیون UFC مش میکردن با من беҳтарин من میخواستم که خیلی در آینده صاحب این پویز گردم برای هوای باید دل نیت беҳтарин мо умед баро мебандем ки муин ғафуров дар фурсати наздик соҳиби ин камарбанд мегардад акнун атам хокиров ва як нафаре ки ин нафар ки бошад савол пайдо мешавад ман намешиносам ин нафарро ин нафар чӣ намешиносам мешиносам ки Фёдор Емельяненко хуш дар куҷо дар шаҳри Чикагои Амрико дар шаҳри Чикаго соли 2011 вақте ки вай бо Дэн Хендерсон озмоӣ мекард хоб мо якҷоя дар гостиницаи Мариот якҷоя дар он ҷо будем ва Фёдор Емельяненко дар ҳамон гостиница буд умар робитаи дӯстӣ доред бо Фёдор Емельяненко хоб ҳамон вақте ки ман рафтам дар он ҷо бо Фёдоршон дар ҳамон ҷо шинос шудам хоб робитаи дӯстӣ буд бо Вадим Финкелштейн бо Фёдор Емельяненко ман онро ҳамон вақт хостам даъват кардам соли 2011 ва аслан ҳамин лигаро ба ман Фёдор Емельяненко ва Вадим Финкелштейн таъкид карданд ки аввал ба Тоҷикистон рафта хоб як лигаи бақувват як лига ё федератсия шудан лозим аст ки ба рушди ин намуди варзиш мусоидат кунад хоб мо омадем самбои муҳорибавӣ чӣ хеле ки Фёдор Емельяненко худаш самбои муҳорибавиро чӣ қадар дӯст намояндаи ин намуи варзиш аст ӯ ҳоло намояндаи ММА федератсияи ММА Россия аст президенти федератсияи союз ММА Россия хуш беҳтарин дар ин ҷо ёвед ки гуфтим як таронае аст таронаи машҳур аз Елван мегӯяд ки мой братан тигр 24/7 тигр кадом олад буд ин дар Таиланд вақте ки бо шогирдон шогирд палангам яке аз шогирдон бо шогирдон рафтем тамошо яъне ҳамин ҷои нағз ҳамин ҷои тамошобоби Таиландро ва дар он ҷо дидем ки таисо яъне даъват мекарданд ки ба назди паланг мехоҳад даромадан ростига 15 шогирд қатъин буд ҳар як шогирде буд ки ҳоло вайҳо тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон намеданд ман ба ҳамаи онҳо гуфтам ки пули билета ман метим лекин ягон ки медуре ҳамҷа пули билет бо баъд аз он гуфтам ки боз як бор дига яъне ужин ман мебарам ки медура ҳичкас ҳички надурам баъдан чӣ гуфтед ҳаматон ҷамъ кунед пули билети маро баъдан хӯроки шомро ман медароям бале гуфтам ҳамин тавр вақте рафтам пеши паланг даромаданда вақте ман наздик шудам ба назди қафас ростига пушаймон шудам чанде наздик шудам ҳоло паланг аз даруни қафас буд ман аз берун будам сахт пушаймон шудам ки чӣ кори кардаги ман буд ба қафо нигоҳ кардам ҳама шогирдо ханда истода нигоҳ дорам хоб боз он нафаре ки аз Таиланд ки буд ин чи вақте маро аз дари қафас дурун кард назди палангу аз қафо дара пушид баъдан дил тапиши тапишам ай тапиш монди вақти паланг сарашо бардошт нигоҳ кард хай дига сарашо бардошт нигоҳ гуфт яъне ҳам хокиров ку я нигоҳ кард ростига ман тамом гуфтам тамом хай худо ба шукри навози айдани чанд шер дига буромади рехти хоб хело вақти наз буд دستم قطعه نه کوچیک توم قد قبیدگی рафтагим я ҷойга гарданша қабидагӣ давом метем хуб акси навбатӣ ин акс ба фикрам аз мусобиқаи аллакай бодибилдинга онҳо одатан мушакҳои худро намоиш медиҳанд битвайсе ин аст исмоили сомонӣ
хуб беҳтарин хуш давом метем дар инҷо ҳаст масалан ман фикр мекунам дар инҷо таронаҳои зарафшонӣ хонда истодед қади зарафшона гузар дар консерт дар инҷо буд шавқовара консерт набуд инҷа ин меҳмонҳо аз ӯзбекистон даъват шудан индикаса мураббиён буданд аз ӯзбекистон баъд аз мусобиқа яъне баъдан гуфтед ки ман як консерти нағз барпо мекунам сурудҳои беҳтарин мехонам иҷро мекунам якум таронаи зарафшонӣ ба ё тӯҳфа ҳамун ҷома бо ҳамун кӯлоҳ тӯҳфа аз ӯзбекистон оварданд ва ё хостанд ҳамин ҷомаро бо кӯлоҳ дар вақти мусобиқа ба ман пӯшонанд аммо мусобиқа ки чӣ қадар мардум бисёр омад даводаҳо бисёр дигар вақт нашуд баъд дар меҳмонхона баъд аз мусобиқа соли 2014 буд ҳамин ҷомау кӯлоҳро ба мо пӯшонданд ман ба о як дуо додам худи ҳозир мо месанҷем ки ту ҳангоми дидани варзишгарони ҳирфаӣ то яканза ба варзишгарони ҳирфаӣ мегӯем фейс ту фейс як рубрикаи махсуси мо мешавад дар барномаи имшаб муин ғафуров мубориз усмонов атам хокиров худи ҳозир тамошо мекунем ин бахшро ва баъдан суҳбатро идома хоҳем дод имшаб ринганонсер мубориз усмонов пеш аз мусобиқа давраи вазнкашӣ аст ва ман худи ҳозир аз тарафи чап барои кашидани вазн даъват мекунам киро дӯстони гиромӣ пешоз гиред муин таҷик ғафуров марамат беҳтарин акнун аз тарафи рост даъват мекунем яке аз варзишгарони шинохтае ки дар якчанд мусобиқае ки онҳоро ягон нафар намедонад ва ягон нафар дар ин мусобиқа иштирок накардааст аз ҳама ҷоизаҳои беҳтарин ки ва ҷоизаҳоям ягон кас намедонад дӯстони азиз даъват мекунем яке аз варзишгарони беҳтарин бузург крокодил муҳиддинов пешоз бигиред дӯстон марамат беҳтарин веса кашед аввал вазн накаш дӯстон акнун нафари навбатии дӯстони азиз ин нафар ба наздикӣ дар мусобиқа иштирок карда буд дар яке аз мусобиқаҳои беҳтарин оид ба муҳорибаи тан ба тан дӯстони азиз пешоз гиред азиз устухоншикан ҳомидов марамат вазн мекашем беҳтарин вазни азиз дӯстони гиромӣ 76 килограмм фейс ту фейс азиз устухоншикан ҳомидов ҳаракат кард ки устухони киро шиканад вале ин баъдан дар вақти муҳориба ташаккури зиёд шухеле ки аллакай тамошобинони муин ғафуров оҳистакак дар инҷо нопадид шуд зеро ин нафар атҳам хокиров мебошанд биё муин натарс ман ҳастам ку як селфии махсуси барномаи мо имшаб ман фикр мекунам ки имрӯз як суҳбати пеш аз ҳама самимӣ буд суҳбате буд ки шаффоф буд ягон чизи сохтакорӣ дар инҷо дида намешуд ман бори дигар арзипост миннатдории хешро баён мекунам ба шумо устуди азиз атам хокиров ва ба муинҷон ғафуров хуш омадед бори дигар бениҳоятам шод ҳастем ки имрӯз омадед бисёри мухлисон интизор буданд ин дидорро ин вохӯриро ва фикр мекунам ки имрӯз мо ба пурра
یعنی ватандӯз шаванд ва парчамбардори кишвар шаванд. як бори дигар ба ҳама тамошобинон ташаккур. ташаккури зиёд. муин дар охир таманиётҳои ту ба кулли ҳаводорона. ташаккури зиёд ба барномаи имшаб ки моро файрод кардан. хеле хурсанд шудем ва ташаккури зиёд ба балишко дастгирӣ мекунанд. мо як хеле саволое ки менависанд дар сайтҳо мо ҷавоб дода наметавонем. дар ин барнома ҳамун саволо бо омадааст. мо ҷавоб додем. як бор дигар ташаккури зиёд ба ҳама. варзишро дӯст доред, бо варзиш машғул шавед ва боз чӣ кор кунед? машқли беҳтарин дӯстони азиз. дӯстони азиз, тамошобинони азиз, бори дигар қайд кардан ба маврид аст ки имрӯз дар меҳмонии барномаи имшаб дар ин шоми воқеан ҳам зебо буданд ду нафар. президенти лигаи самбои муҳорибавӣ ва президенти ММА ҷумҳурии Тоҷикистон устоди Варзида Атамхокиров. ман шуморо хушомадед мегӯям бори дигар. ва яке аз варзишгарони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон Муин Ғафуров. ин буд барномаи имшаб. шоду фирӯз бошед. ҳафтаи оянда вомехӯрем. хайр. имшаб بیا دلبر که جانت را بنازم کمربند میانت را بنازم کمر بسته با قصد جان عاشق دل نامهربانت را بنازم دل نامهربانت را بنازم. همه افق نگهدار تو باد دلی بداغ وفادار تو باد و چونی فضل و جمال دل پاک همه در خریدار تو باد و چونی فضل و جمال دل پاک همه در خریدار تو باد. جوی تو هست چی کنم غیری منی به جرأت همه واره سنگوی تو هست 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 همه افق نگهدار تو باد دلی بداغ وفادار تو باد و چونی فضل و جمال دل پاک همه در خریدار تو باد و چونی فضل و جمال دل پاک همه در خریدار تو باد. چونی فضل جمال دل پاک همه در خریدار تو باد همه در خریدار تو باد همه در خریدار تو باد.
имшаб ченнел.